Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай ин бего дар турнири Bellator 269 варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов аввалин муҳорибаи худро мегзаронад ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. Барои ҳамин худи ҳозир лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Чхеле ки қайд кардем, аллакай ин бего дар Москва дар майдони ВТБ аввалин турнири Bellator баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко дар қафас бо варзишгари амрикоӣ Тимоти Ҷонсон вомехӯрад. Ҳамчунин дар ин турнири калон варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов аввалин муҳорибаи худро мегзаронад ва бояд қайд кард ки рақиби ӯ шогирди Фёдор Емельяненко Анатолий Токов хоҳад шуд. Анатолий Токов дар ташкилоти Bellator 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ яке аз ҷанговарони топи ин ташкилот ба ҳисоб меравад. Барои ҳамин ғалаба дар ин муҳориба Шараф Давлатмуродовро яку якбора ҷанговари топови Bellator хоҳад кард. Муҳорибаи Шараф ва Анатолий дар вазни миёна мегзарад ва албатта ки муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. Турнир и бего, яъне бегоҳи 23 октябр аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 24:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Дар карди асосии турнир 4 муҳориба баргузор мегардад. Шараф Давлатмуродов зидди Анатолий Токов, Усман Нурмагомедов зидди Патрик Пиетила, Виталий Минаков зидди Саид Соума ва Фёдор Емельяненко зидди Тимоти Ҷонсон. Ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем, карди асосиро муҳорибаи Шараф ва Анатолий мекушояд. Ва ин маънои онро дорад ки муҳорибаи Шараф Давлатмуродов ва Анатолий Токов аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 24:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Акнун боша мегзарем ба қисми асосии навор ки ҳамаи мо ҷамъ омадаем. Дар куҷо пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. Пахши мустақими ин турнирро дар саҳифаи Око Спорт тамошо карда метонед. Аммо танҳо муҳорибаҳои аввалро, муҳорибаҳои асосӣ ва умуман пурра турнирро метавонед дар телеграм канали Паҳлавон тамошо кунед. Ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепид шуда. Худи ҳозир даромада дар телеграм канали Паҳлавон обуна шавед ва мо пеш аз оғози турнир ссилкаи бепули ин турнирро пешкаши шумо мекунем. То боздид хонободу сарбаланд бошед. Дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. Ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.